дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. сафари кории президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар олмон оғоз гардид. муроҷиатномаи барқи тоҷик ба муштариёни нерӯи барқ. муаррифии лоиҳа пешниҳоди силсилаи биноҳои баландошонаи истиқоматӣ дар маркази вилояти Суғд. муҳоҷирони боздоштшуда дар Федератсияи Русия ба Тоҷикистон бармегарданд. варзишгари тоҷик Рӯҳафзо Ҳақназарова бозиҳои осиёиро бо ғалаба шурӯъ намуд. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҷиҳати иштирок дар вохӯрии якуми сарони давлатҳои осиёи марказӣ ва ҷумҳурии федеративии олмон вориди шаҳри Берлин шуданд. дар назар аст ки зимни ин сафар сарвари давлат дар вохӯрии якуми сарони давлатҳои осиёи марказӣ ва ҷумҳурии федеративии олмон, форуми иқтисодии кишварҳои осиёи марказӣ ва олмон иштирок ва суханронӣ намуда, дар ҳошияи ин чорабиниҳо бо як қатор роҳбарони волумақоми олмон масоили ҳамкории дуҷонибаи Тоҷикистону олмон, мушкилоти ҷомеаи ҷаҳонӣ ва дигар масъалаҳои мубрамро баррасӣ намоянд. дар муроҷиатномаи ҷамъияти саҳомии кушодаи барқи тоҷик ба муштариёни нерӯи барқ омадааст. ба ҳамагон маълум аст ки бо фарорасии мавсими тирамоҳи зимистон бар асари сардиҳо, камшавии маҷрои дарёҳо ва захираҳои об дар ҳавзаи ташаккулёбии дарёи Вахш, инчунин сол ба сол зиёд шудани талаботи соҳаҳои иҷтимоиву иқтисодии мамлакат ба нерӯи барқ боиси норасоии мавсимии нерӯи барқ мегардад. чунин вазъият талаб менамояд ки барои дар фасли зимистон бо барқ таъмин намудани аҳолӣ ва соҳаҳои иқтисоди миллӣ тадбирҳои иловагӣ андешида шаванд. ҳоло манбаи асосии захираи обу энергетикии мамлакати мо, яъне обанбори нерӯгоҳи барқии оби Норак то нуқтаи ниҳоӣ аз об пур шудааст, вале ҳаҷми воқеии резиши об дар муқоиса ба соли гузашта ва ҳисоби миёнаи бисёрсола кам аст. вобаста ба ин, аз рӯи ҳисоби мутахассисони соҳа, соли равон низ норасоии мавсимии нерӯи барқ пешгӯӣ шудааст ва вазъи пешгӯишуда танзими реҷаи истифодаи захираҳои обу энергетикиро дар низоми энергетикии мамлакат ва истифодаи сарфакоронаю самараноки нерӯи барқро дар корхонаҳо, ташкилоту муассисаҳо ва манзилҳои истиқоматӣ тақозо менамояд. ҳамзамон бо ин таҷрибаи солҳои қаблӣ собит менамояд ки ҷиҳати таъмини беҳтари барқ дар мавсими сармо анҷом додани корҳои таъмиру профилактикӣ дар таҷҳизоти шабакаҳои барқӣ ва зеристгоҳҳо яке аз масъалаҳои муҳим мебошад. аз ин рӯ аз ҷониби мутахассисони ҷамъиятҳои саҳомии кушодаи шабакаҳои интиқоли барқ ва шабакаҳои тақсимоти барқ бо мақсади ба давраи тирамоҳу зимистон пурра омода намудани иншооти энергетикӣ дар рӯзҳои нисбатан гарми фасли тирамоҳ дар якчанд зеристгоҳҳо ва хатҳои интиқоли барқ корҳои таъмир гузаронида мешавад. амалисозии ин тадбирҳо имкон медиҳад ки шабакаҳои барқӣ ба давраи тирамоҳу зимистон хубтар омода шаванд ва оби сарф гардида дар мавсими сармо барои таъмини шабонарӯзии аҳолӣ бо нерӯи барқ истифода гардад. аз ин рӯ аз аҳолӣ ва ташкилоту муассисаҳо тақозо шудааст ки нерӯи барқро сарфакорона истифода намоянд. иттилоъ медиҳад Амид Ховар. дар мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд лоиҳа пешниҳоди силсилаи биноҳои баландошонаи истиқоматӣ дар шаҳри Хуҷанд муаррифӣ гардид. масъулини соҳаи сохтмон ва меъмории вилоят зимни муаррифии лоиҳа биноҳои баландошонаи истиқоматиро ба раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода шинос карданд, ки ояндаи наздик дар кӯчаи Сирдарёи шаҳри Хуҷанд метавон силсилаи баландошонаи истиқоматиро бунёд кард. дар биноҳои баландошонаи истиқоматӣ ки аз 18, 20 ва 22 ошёна иборат хоҳад шуд, имкони бунёди хона барои то 15 000 нафар аҳолӣ мавҷуд аст. тибқи лоиҳа сохтмони мактабу кӯдакистонҳо низ ба нақша гирифта шуда дар биноҳои баландошона ҷойгирсозии таваққуфгоҳи зеризаминӣ, марказҳои савдою хизматрасонӣ, толору майдончаҳои варзишӣ, майдончаҳо барои бозии кӯдакон дар назар дошта шудааст. раиси вилояти Суғд зимни шиносоӣ таъкид намуд ки лоиҳаи биноҳои баландошонаи истиқоматӣ бояд дар доираи нақшаи генералии шаҳри Хуҷанд омода ва дар оянда дар амал татбиқ карда шавад. иттилоъ медиҳад хадамоти матбуотии раиси вилояти Суғд.
шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон ки дар пайи як қазияи муҳоҷирати ғайриқонунӣ боздошт шуданд ба ватан фиристода мешаванд. дар ин бора аз шӯрои ҷамъиятӣ назди сафорати кишвар дар Москав хабар доданд. гуфта мешавад ки 26 нафар шаҳрвандони ҷумҳурӣ аз моҳи апрели соли 2023 ки дар маркази нигоҳдории хориҷиёни вилояти Владимир қарор доранд. тибқи иттилои расмӣ алайҳи ширкате ки муҳоҷирони ғайриқонунӣ дар он кор мекарданд парвандаи ҷиноӣ боз шудааст. мушаххас шудааст ки намояндагони вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии кишвар дар Федератсияи Русия дар тасмими баргардонидани шаҳрвандони Тоҷикистон ба ватан мусоидат кардааст. иттилоъ медиҳад Спутник Тоҷикистон. варзишгари тоҷик Рӯҳафзо Ҳақназарова дар вазни то 50 килограмм дар даври аввали бозиҳои осиёӣ дар Ханчжоуи Чин ғалаба ба даст овард. Рӯҳафзо бо намояндаи Индонезия Новита Синадиа рақобат намуда бо ҳисоби калони 4-1 ғолиб гардид ва ба даври 8-1 ниҳоӣ роҳ ёфт. бояд гуфт ки аз байни мушзандухтарони тоҷик ин аввалин ғалаба дар бозиҳои осиёи Ханчжоу 2022 маҳсуб мешавад. در موج برنامه اطلاعاتی خبر